вақти қурбонӣ кардан ба ибни фалоне гирифтан зарур шарт аст устод ё не? Барои чӣ ки вай сол падарам қурбонӣ кардан, имсол пул рой кардам, қурбонӣ мекунанд иншоалло. Чунки мо бо падару модар хати ҳамроҳ зиндагӣ мекунем да, ҷудо не. зарур несту мустаҳаб аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам номи худашону аҳлу оилашона гирифтан, аз номи Муҳаммаду аҳлу оилааш гуфтанд. Бинобар ин яъне номи сардори оилае мегиред. Хосатан дар масалан қассобхона меред ё як ҷои барои қурбонӣ меред ки пурри одам аст унҷо. Пурри қурбонӣ ҳаст барои аралаш нашудан. Ҳар як гӯсфанда соҳибиша номиша гирифтан дар кор ки ин қурбонии фалонӣ писари фалонӣ. Бисмиллаҳ аллоҳу акбар. Бисмиллаҳ фарз аст. Аллоҳу акбар гуфтан мустаҳаб аст. Давомаша гуфтан. Инчунин ин номи ки будагиша гуфтан шарт. Агар дил кати ният кунад, яъне муайян карда шавад ки ин қурбонии ки, ин қурбонии ки маълум карда шавад. Агар забон кати нагӯдам, дил кати муайян кунед ки ин қурбонии ману оили ман гуфта. Ҳеҷ гафам надорад забон кати гуфтан охир. ин қурбонии фалонӣ боиду бисмиллаҳ аллоҳу акбар гуфта сараша мегиред. Агар рафту нагӯдам, ҳеҷ гапе надорад. Шарт не. Шарт бисмиллоҳ гуфтан ва ният кардан ки ин қурбонии ки аст? Қурбонии Аҳмад аст ё Муҳаммад аст? Қурбонии Зайд аст ё Амр аст? Ҳамин қурбонӣ бисёр таъкид кардед, бовар кунед таъсир кар мекун. Пешо ҳамин қурбонӣ ма аҳамият намедодем. Хӯрдан устою мақсад карам ба вай негӯед устод. Сони ин дуюм сол аст қурбонӣ кардистем, алҳамдулиллоҳ. бовар кунед ягон хел камбудӣ нестам. Мақсад 4000 ё 5000 сомон гӯсфанд харидам, пул кам шуд, мисол ин хел кам шуд ё пул. Ин хел вақче фикраш неде, фикри инанда не. Гӯё кам нашуд пул. Манзури ман ҳамин устод. Алҳамдулиллаҳ. Ҳамин хел